лаҳза рафтестай духтарако, ма як нуқтаи савдора шумода тавсия метиҳам. Нигоҳ кунед, дар ҷои Азиза бинед анам хебиз рукавкои фасони 250 сомона 70 сомон штагай. Духтарако нигоҳ кунед чӣ хушруванд. Ази бо дигар цвечам ҳаст, оз нишон метиҳам 70 сомон. Мана ин цвечам ҳастай. Бинед чӣ хушру. Полни ваяйда норка рафтагая капюшонош ана иҷада бо гребунош хулосам хушручан 70 сомон бовар мекунем. Духтарако беҳтарин нарх марамат дигар цветушам ҳастай. Шумо бинависен бо шумода мефаҳмонанд. Мана 70 сомон. Баъд нигоҳ кунед духтаро инай безрукавкошон аз инам қарасветкои фасон доранд. Инора боша Азиза 50 сомон кардагай. Духтаро марамат ина биёен ай пеш бинед 50 сомон инош 70 сомон инош беҳад хушрӯай борои распродажа бисёр дора. ҳатман омада ай пеш тамошо кунед. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза мешавад. Духтарако шашум қатор марҳамат ҷои Азиза ай 11 дарвоза ки ворид гаштен. Духтаро марамат ина биён якум ҷоя ина бинен чӣ хушрӯчае аксияи калон дар ҷои Азиза. Духтарако нигоҳ кунед инами двойкои фасони турецки юбучнян юбкош кати бинен спортивниам хушрувай инора 450 сомон мефурухт. Азиза сифаташ да гап нест. Ина ози аксия сар додагай ами двойка чода 250 сомон. Мана духтаро спорт стил двойкаи беҳад хушру 250 сомон дар ҷои Азиза. Бинен духтаро бовар кунен ҳамаш фасон ишаиш да хушру 250 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза мешавад. Духтаро шашум қатор ами саршаби шашум қатор да Азиза ина биёен ай пеш бо бороша бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава ҳам хушру ҳам арзон. Ана баъд инчунин 500 сомона двойка чора 300 сомона 500 сомона ҳоша боша мана 300 сомон кардагай ира бинен начос дора ки хушру фасон ина 500 сомон медоди инами намудора. Духтаро ҳози Азиза ҳаминора турецкан 300 сомон кардагай успед кунед на касе двойка гирай ҳатман пеши Азиза биёен омада натонен дар бораи доставка марамат хича метонен муроҷиат кунен пурсен иқа хушрӯи материалуш ира бинен. Духтарако юбучния ҷоибот фасонак расветкошам стилшам моделшам беҳтаринай 300 сомони моделош. Духтарако пеши Азиза омадагем нигоҳ куненам хушрӯи киртош натуралкои оригинал марамат нигоҳ кунен то поёна сангчадорай кори дастӣ рафтагай наи сангошта бинен остинакош кати натуралкаи оригинал ай блескча бинен ранги королевский бархтай чандта расветкаи фасон овардагай ина 350 сомон и цвеча бинен бо хушрӯи. Духтаро марамат 350 сомон кадомеша мегирен не сиёшам астаи не цветошам аст ҳамаша 350 сомонӣ кардагай. Азиза биёен ай пеш бо бинен. Духтаро инчунин азанаи нусхо ҳастай фарқ кунанда нигоҳ кунанда нусхоша бинен чӣ хушрӯ иёшам 350 сомон. Мана ишам 350 сомая ина иёшам арзон кардаген диден 350 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза. Духтаро ҷои Азиза шашум қатор марамат биёен. Духтаро ай пеш бо якта ба якта бороша бинен интихоб карда харидорӣ кунен. 250 сомона двойкачои фасони хушру дар ҷои Азиза 170 сомон штагай. Духтаро нигоҳ кунен чӣ фасончаяй марамад ина агар омада натонен бинависен доставкатон мекуна. Мана ин намудшам аста ин намудша бо 160 сомон кардагая ина бинен чӣ хушру 250 будан 160 сомон. Иноша чанд кардаен? Ана ин кальцоошам диден 160 сомон кардагиан. Духтаро брукошон катиам хушрӯи чандта расветка дора. ҷои Азиза майдатаракай. Духтаро хушрӯ нишон додан шиде стайле ки шумо бинависен суратуша мепартоя интихоб кунен ҳам хушрӯ борош ҳамаша арзон карда. Ина нигоҳ кунен ай ҳар якташ бо чандтаи расветка овардагай мана 160 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза шашум қатор. Вай тигро чандаан? Тигро 350 250. Ина тигракора бинен. Духтаро чӣ хушрӯай 350 мефурухтай ҳози 250 кадагай ҳам фасон ай пеш маъқултон мешава. Ба нигоҳ кунен духтаро инаи вай вилветот чандай юшам хушрӯ будай. Инора 180 кардем. Ина диден духтаро